Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Берун омадум, ҳавоам қайяҳ ки даже намехоҳед дар хона куртката кашӣ. Дӯстони азиз, фаромӯш накунед ки дар Фаберлик аксияҳои соли навӣ давом доранд. Касоне ки мехоҳед дар Фаберлик кор кардан оғоз кунед, беҳтарин шанс барои шумо марҳамат, қатӣ, Зайнаб ҳамкорӣ кунед. Ва бо Зайнаб кор кардан чӣ фоида дорад ки дар командаи Зайнаб дар группаш ҳар дафъа кирта падарка мекунанд, чаллайти ло мемонанд. Яъне ки шумо ҳам пул кор мекунед, ҳам тӯҳфаҳои арзишманд бурд мекунед. Агар бихоҳед ки кати Зайнаб кор кунед, марҳамат, рақамош дар рӯи экран бинависед. Кора ҳамаша ройгон, мефаҳмона, беҳад осонай. Ва гуфта намона ки дар ҳамин каталоги 1 рубл қатӣ шумо соҳиби анам хеле падаркаҳои беҳтарин мешед. Ай наводаиҷа бо чизи дига ҳастай. Хулоса ва чӣ хеле ки гуфтум, дар группаҳои Зайнаб фақат розыгриш мегзара, чалайти ло мемонанд, куртаҳоро мемонанд ва бисёриҳо аллакай бурд кардагиян медонанд ки чӣ хеле қати Зайнаб кор кардан. Ба ҳамин хотир рақамҳо дар рӯи экранай ҳатман бинависед. Дар ҳамин каталог ҳамкориро бо Зайнаб ва Фаберлик оғоз кунед. Птичко омадам, расидам ина дар ҷои мо ях офтоб ҷӯши намедонам шавши дуҷе. Ами ягон ҷо мери, як рӯза як ҷо мери да раҳо дур ана иҷа дур ай центри хеле ҷо рафтан уже бегаҳ меша 1 минута. Агар не ма як ана план доштам ки мебиём ма иҷа бо ягон ҷои дига мерам ки не дига шавшид. Тамошобино, ай рӯзе ки ман хонаи Фирӯза омадам ва 1 сумка мада бор дод барои ма, барои рухшон, барои кӯдако, барои шиносш, барои хонагиёш. Хулоса 5 кило бор. 5 кило бор ай гуфт. Ман гуфтам ҳалай. Ва 5 кило 15 кило шуда будан. 5 килои дига мада бо рухшон дам хакарочи. 2 рӯз бефарагӣ ман набуромада. Ман ҳаёти зиндагим да инқадар бори вазнина набардошта будам да, бо кашола када биёр. Ва як ҳодиса буд ва айёҷа то остановкаро овардан як даҳшат буд. Ҳамқая ки Фирӯза омада як баллон дод ва дар болои баллон мондем ва кашидем. Намедонам агар видео боша мемонем. Ҳамин хулоса ранҷу уқубату азоби ҳамо боркашӣ рона ҳамин рӯз ай бадани ман буромад рафт. Вақте ки ма омадам ба ҳазор дақиқа хо рафтам. Баъди вай тӯй буд бо исӯсу карочи. Ҳамин омадам соат 6:30 буд, 7 буд. Ҳамин хо рафтам то соати 12 шава. Бедор шидам. Карочи либосоро ҷамъ дорум. Инаки ай ҳама масъалаи вазбин инҷа ки неми чимадан да ҷо намегира чизои ман. Соҳибхона мегӯяд ман тара чимадани ё метавонам калонтара. Мафтун чимадани мана придержать ка то вая баҳора бо ман миём. Гуфтам чимадан ман мегирам. Чимадан таго меёрам. Мега майли хакарочи мебинем оли. Ҳай аштақ баштақои худ май болош да Фирӯза бо кӯдакои май дада либос додай. Ана ие ман да Фирӯза падарка додай. Моз фикр дорам ки ира ма янгам да падарка барам. Задани бузург да барои вай дафъа ма вайда ҳичи набурда будам. И дафъа одамое ки набурдамшон. Баъд чӣ рафтем? Фикс прайс любими рафтем. Ина ин лака урзуи фикс прайс харида будем. Лака хай падарка намекунем ичкада. Ина хеле титрайт гирифтам барои духтари бузург. Ана ира барои худаш ежедневник бараша. Нафаҳмидем чанд сумаган я дутантари мекдар пастая на дар курада. Байна хеле чизако харидааша анӯза дилафрӯзда. Қашан мо ваёда метием. Нови пови ҳамдохтини иёша дилафрӯзда метием. Ираша рафта харидам. Банкомати Влада а бумага А4. Диден? Ана иёра барои духтарои иша дилафрӯзда чи? Смайлайки иш low rice.
میدونکه دیلافروز در کوره اینه یه دیلافروز میتیه اینه ایرا دیلافروز میتیه این باشه این ساعت خریدم میره پدر کام کدک ساعت فروش ما بیزی پدر ایش باشه در درونی همو چی بود همو کاروچی تلفن بود این نمی بیایه این نمیشه کاروچی ایرا کاروچی فروخت دادم ما این روزی درست فقط زردنی که ایرا گفتم نیافتم نمیدونم زردنی که ایرا کجا من میام نمود پدرکو نیم کیلو شکلات دور ای زینبم دتم تری پدرکا یه دتا پدرکای خیلی با کالونی کنفیتا دور و در روی جاموندگه یا تایدگه مادام خیلی دود ما پولی هوش کردم در پاکت ریختم سین کاروکای کجا برام زیادی خیلی بیرون نکندم دالش میریم پلاتیا خوریم سلیمان ایرا شانوزه دکتر میره روی کده ای فیروزا و الهام بغل وزبینی ماکی من نمیدونم دادنش سنگای چیه همی خدا این سنگای دادنش میکشم اونای قسکوچ کده سنگ ای فیروزا این خودش همی 5 کیلو برایده هم 5 کیلو گفته که ای سهر نسته 5 کیلو بود جنگ دلش این ها سطر رو برای رخشان برای فیروزه نمیتونن یه آدم دیگه باید درون بود فیردوس اونو باتیم او و ای خیلی گفت و ای خیلی گفت ای سهر رو دستی خولی خونه فیروزه نرفتی خیلی شکلات روزی ما بگیم رفته بودن بعد وای کده بافرد نکشوره شیره باشم دبا این کوچه های خالی یک خوش نگاه ندارد این کوچه های خالی یک خوش نگاه ندارد این کوچه های خالی بر غصه های عاشق بر غصه های عاشق جایی پناه ندارد این کوچه های خالی جایی پناه ندارد این کوچه های خالی دختران ما مجبور شدیم که چی مدنی نگیریم که باید چی مدنی حالی تبه ندارد این کوچه های خالی گرچی همه سرابیست سرشار ناسوابیست گرچی همه سرابیست سرشار ناسوابیست والله گناه ندارد این کوچه های خالی والله گناه ندارد این کوچه های خالی شام است و مه ندارد این کوچه های خالی یک خوش نگاه ندارد
тамошобинои ҷуна мо омадем аэропорт. Чемодани ма майда ча набуда иҷа чанд кас бороӣ кард чемодани мада намеғанҷид. Ма чемоданма мондум ина ира гирифтам. У сумкам уже 10 килоя и 24 кило и минус кардан дар гоҳ. Иҷа сеткаи чанд кас буд. Ман маҷбур шудам ки сеткаҳоро разобрат кунам ки ҷо бигиранд. Хеле калон калон ҷона мегирифтан. Ина иҷа давол буд майда чайда и дадаи Фарух хати аҷоя мерам. Ваям амира исма дадаи Фарух мега хай ягон килота дада мекунем. Ак бо пакет кандай ахси кор. Короче мам ай омадагим вай кардамда и дафа ман гуфтам ки махту мерам провожат накунен раҳ дура мисол ай нахаби нахади жуковски одамое ки дар иҷа зиндагӣ мекунанд медонанд ки чӣ қадр дур айда раҳ махту мерам гуфтам. Баъд вай то я метроро омадем мама шиштум дар котельники то охираш короче фромадам. Баъд автобус акай рӯи харитама кор мекунем бихай нигоҳ дорум автобус бояд биёя. Автобус то ҳами жуковски мегира миёратада то аэропорта специально ҳама дунёда ҳастай автобусое ки то ҷои ободӣ мебаранда одамро. Ба короче истодагим ки я бачаак мебия русский мегум не гуфтум шада чапаш қирғизӣ буд узбек гуфтум не тоҷик хаб кардам. Короче мега биё такси бигирем доказа пополам. Ман гуфтум не ман автобус намерам. Автобус намеояд мега меояд гуфтум нимҷара диди равистаги амҷа значи автобус меояд. Ба чи мега дер мешава. Ман гуфтум куҷо мери душанбе рейс шадем рейси ма гуфтум ҳичи дер намешава ҳол 2 соат вақта хаба истодем ки автобус омад. Ана шиштем ҳардумону боҷа омаде ай сумка ма скотч қалтиякда боҷа омаде мо хеле ам скотча намете уже фаҳми тоҷки резка гавзад да у автобус то уҷара руси гавзад скотч то намете гу гуфтум чико мекуни 2 круг тоутим 2 круг ё 5 круг гуфтум оли ман гуфтум чи кунам сумкаома скотч кунам дадаи Фарухаш дадурум баъд короче тада скотча мекунам гуфтум шава ана ҳозир бо зарядникм ку наи бояд дигаш омад бучаҷон зарядтиед хабошта заряд додум бучаҷон куҷо меред гуфтум ва душанбе рафтета во такси файрод мекардиан заряд надошта инамҷа ҷо заряд монӣ надорам манам омада будум я бозои полни безаряд будум я ҳоли зурай намедонӣ заряд дар куҷо монӣ барои ман уже аккумулятора пир мекунам ба меорум. Короче, задержка шудаги самолёте ки бояд соати 3 мепарад соати 6 мепарад ледяной дождь ҳамаи ҷо короче беззеб мошино намепаранд занако аст мо пеш мо рейсо 10 соати шуд ждат доранд инҷо хоначада занакоро адил надовардан ки метрои хоре ҳама касе чиша хорафтиса хамоҷа бачкуина ин моли теҷи амин кара адил мекунем хор мерем дар чи дам комнатаи матери ребёнки зур гап задман матери ребёнки наски ма қариб даридаеда ай ҳар рӯз шуштана ёмбошкадай намҷада ховак ами поли замин призана ховай ҳама қасам худешан ки дига аэропорт да ҳаёт мо намеоем ҳаётан аввал амҷа ховем айсоати сеша задержка соати 8 Москва мепара мегаоли бо худо медона бипара ё ки не як хонаи короче дар ихтиёри мардум ёмбусета гаштем бо ҳама чаqa доранд як хело хованд ина уже одамо аз ҳавошон вайрон шуда аз бор омадан ва я тарсишум дарор арз кардам ҷавоб намедиҳад
обеспечения авиационной безопасности в аэропорту проводится предполетный досмотр пассажиров в багажаемичной клади. Пассажиры دوستان عزیز خلاصه ما باید ساعتی 3 میپریدیم ما ساعتی 10 روز پریدیم пешай мо дута самолёти дига кулоб хуҷан мепаридагиам задержка шудан ай мода зиёдтар ва ё истодаги будан асабӣ шудан доду вой хай ми маъмурияти ҳамо аэропорт биромад гуфт ки хай лидиной дошт борони яхи боридестай гуфт самолётҳо иҷа наметонам посадка када ҳама самолётҳое ки ай душанбе ай дигар ҷо омадестиян дамадетва куҷои дигар рафта посадка кадагиян вақт дар курае ки вақт нево дар курае ки пагода плюс шава ақаллан плюс 1 шава ва мо метонем ки қабул кунем аммо самолётҳоро ёра ҳаст то намекунем хай хулоса чӣ гапе ҳами одам қариб 1000 одам дар дури анамуҷа ҷӯшидестай хай ба овардан шумо бои қайдига додувой кадан ягон булучкаи овардан хулоса в итоге мо соати 10 рӯз паридем бояд 9 рӯз мо уже дар тоҷикистон мешудем лекин мо 10 тоҷикистон паридем хулоса ба навбат самолётҳоро одаморо роӣ кадан онқа фаҳмидум ки вообще ҳами тоҷикора да короче писанд намекунанд намеброянд даже ё тах мекунанд дар деволои ҳамчун задестиян ё поли дарора блокировка кардиян вообще ягон одами аэропорта намебинӣ даже мусорщики аэропорта намебинӣ то вақте коро буд нашид